бародаро, ин ҳами бародар фамилияш Амирбеков Турахон Сайдамадович. Дина шаб ҳамин бародармо ҳамин ҷои ховму берун рафтаги магазин ҳаюс омадай паспортша гум кадай. Яке ягон кас ёфт илтимос як овоз мекунанд ҳамин бародар паспортша бигира дар шаҳри Русия. Ҳамин номроро такрор мекунем. Чандай номрот? 991 133 9057. ин ҳамин номрода бародаро илтимос агар ягон кас ёфт занг бизана аз нами райони Истра Слободада. Нам хе кора яка. Бародаро, ин ҳами бародар фамилияш Амирбеков Турахон Сайдамадович. Дина шаб ҳамин бародармо ҳамин